Ҳамин комментария нависое, ки дар комментария ҳақорат мекунанд, як бор худшона нишон тиям, биёри тай кандамуни ба ё фарш кунем шона. Ту майдак, ма фарш мекунам. Тамом, гӯш кунед, бародарои азиз, инҷа зали якуми корхонаи мо. Ҳамин дари корхонаи мо дур омадед, ин ҷои гӯшт дар назартон метавон. Нигоҳ кунед, гӯштҳои тозаи дасткаши ҳалол. Иними одаме съёмка кареста, иними одам худаш қассоби номери як, ҳамагон мешиносанша, акай Зафари Дарвозӣ меганаш, фаҳмидӣ? Ин товар ҳамин товари майдаакша гирифтем. Кадом нафарое, ки гӯшти бисёр, ай 20 кило зиёд мехаранд, ягон маърака доранд, ягон тӯй доранд, занг занен, заказ кунен, мошинда бор мекунам, мегирам, мебарам, метиҳам. То дар инҷа нигоҳ кунем, як қафотар беша, нигоҳ кун, зира барои одамое, ки ош кунанд, чанд намуди зираву мурчу ҳама намуди приправаро овардаган дар инҷа. Хай, хурмои, асали тоза, асали Қирғизистонай, асали ошай. Иними поваре, ки дар корхонаи ман ҳаста, кор ман дар инҷа бо видеоша мебинам, худаш дар бораи ҳамино гап зиста, асалои ҳама одама ин. Хоб, нигоҳ кунед, дар инҷа ҳама ҳасибои тоза, фирмаҳои ҳалол, сертификати ҳалол будани ҳами ҳасибо дар мо ҳастай, дар онҷо нишон медиҳем озӣ. Хоб, нигоҳ кунед, ва кадом нафарое, ки корхонаи мо омаданед, фаромӯш накунед, дар корхонаи мо ин инҷа зали якум буд, диден, а инҷа нигоҳ кун, ҳама донагиву чормағзу бодому, ин инҷа таваққу, нигоҳ кунед, чойнику пиёло, ҳама чи ҳастай. Ҳами хе мебиёй, ҳами хе бедрои, ман товар тагир ягон каса назанам ба товар. Хоб, ҳами хе мебиёй, вақте ки зали якума тамошо кардӣ, мегзарӣ тарафи зали дуюм. Нигоҳ кунед, зали дуюми мо да, бародарои азиз, ини девола мо маҳкам кардагем, дар ҳама вақт маҳкам еста. Дар иҷа боша ҳиҷомаи Исмоил Тоҷик. Ҳиҷома, кадом нафароятон, ки ҳиҷома гирифтани, мебиёен, ини бочка, массаж, се намуд массаж, хунгирӣ, банка манка, ҳамаш дар дарунаш. Общий процедура 2000 рублей Русияи. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, дар инҷа мо Қуръон дорем, ҷойнамоз дорем, тасбиҳ дорем, электрон тасбиҳай, чанд намуд доруҳои табобатия, доруи талха, ҷигар, гурда, доруи инаи ана желудка, простатит, геморрой, воспаление, хина гирифтаги, ҳамаш ҳастай. Хулоса, дар ин вазалин ҳам ҳастай. Нигоҳ кунед, беҳад вазалинои хуб айда, ҳами вазалино, вазалин, малҳам, вазалин чёрный тмин, малҳам ини омега 3. Хулоса, ҳамаи ҳамино доставкарам мешавад ба тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳам доставка мекунед. Хоб, зали дуюми мода бо ҳастай парикмахер. Нигоҳ кунед, бародари азиз, парикмахер ҳастай, ҳам мужская, ҳам женская. Кадом нафарое, ки мӯи сартона пас карданем, мебиёем, дар ин инҷа мешинем, мӯи сартона чётко хушрӯ пас мекунанд, ҷавобтон метиҳанд, мезанем, мерем бо ба нархи арзон дастрас. Ана аку ҷои қизиқи корхонаи мо, нигоҳ кунед. Хоб, айдар медроен, ами хел медроен, нигоҳ кун, омадӣ пештар, биохӣ, нигоҳ кун, авиакасса Исмоили Тоҷик. Дар инҷа боша менюи қурутобхонаи мо: шашлик, шӯрбо, лагман, ош, манту, қурутоб ба гӯшт, қурутоби бегӯшт, дар инҷа фатиршӯрбо, казанкабоб, моҳӣ, самбуса, ношки бо шашлик. Mana, mana, mana. Хулоса. Uyg'urlar mollar, uyg'urlar mollar, mana. Пойдет, деньги был бы сам бы съел бы. Вот, qarang, qarang, еще не готово, сейчас будет скоро готово. Да. Хоб, тамошо кунем, бародари азиз, ин повари корхонаи мо буд, як байни кинода реклама кард, фаҳмидӣ? Хулоса, нигоҳ кунед, дар ҷои мо 45 нафар дар ҷои шишта, ба як шишта наме медрои, мешинам, меброям, 45 нафар дар ҷои шишта. Атак хелмонро кор мекунем то соатҳои 12, 1, 2 шава. Агар клиент боша, то саҳарам кор мекунем. Кадом нафароеда, ки авиакасса дар кор боша, чиптаи ҳавопаймо дар кор бошад ё ин ки билет дар кор айтон, ба тамоми шаҳрҳо, фарқ надорад, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Россияра тамоми шаҳрош, Америка, Англия, Европа, умуман Арабистони Саудӣ, ки ҷое рафтанем, метонем. Ина нигоҳ кунед, рақамҳои авиакассаи моро, дар иними рақамҳои авиакассаи мо занг мезанем. Всегда, иншаалло, кӯшиш мекунем дар хизмати шумо бошем. Адресои мо: шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железозаводский 68. Ҳами дари ҳами метро ҳам хе меброй, ҳам хе ҳами дари метро меброй, тарафи дасти росту то мехӯри, нигоҳ мекунӣ, здание ДНС, ҳами хе рост мебиёй, ҷои мо ҳами як минут бори пиёда раҳ мегардида ба ай метро ба ҷои моро. Хулоса, ҳамаи шуморо мо интизорем, мардуми шаҳри Санкт Петербург.